Салом алейкум ба ҳама бардоре ки тамошо кардесен. Рости қатъи дядя добри таҷик мешиносем ба фикр Маматон. Қатъи ҳамон як масъала да маслиҳат кардесем. Мехоҳад ки як зане ки да Тула гуфта кадом шаҳри гирди атрофи Москва да зиндагӣ мекунад ва 5 фарзанд дорад. Мехоҳад ки оиди мисол як зани тоҷикай оиди ҳами мактаб саршид ба фарзандоша ёрдам бита либос бихара ва чӣ бихара. Умуман баъд ай канали худаш версия праш мебура видеора метонен дида ки баъд ки занак бача. Ма фикр кардем ки соли пасана бисёре баъд ки те карши русора ёрдам мети тоҷикои худмона не мисол тоҷикора ёрдам додеса мо ҳам мехоҳем ки ин масъала да дасти кӯмаки худмона барасонем ва кадоме ки хоҳишманда бародаро да описани ҳамаи реквизитора мо мемонем мисол даниёи карта ва чи кадоме ки хоҳишманда мехоҳад саи мехоҳад бигзора да ҳами хайр да ҳами кӯмак марҳамат ҳами описани видео да медроен ҳамаи видео ҳастай мисол ҳамаи даниёи карта ҳастай данат ҳастай ҷада каси жиланка дора марҳамат будем кӯмак кинен ай пацанак мо мерава як касигара кӯмак мекунам кадоме хоҳишмандем зинда ва сарбаланд бошед.